тамошобинои азиз, хиб продажаи ширкати Атоми маҳсулоте ки беҳад харидораш зиёда, нигоҳ накарда ба нархаш. Дар Тоҷикистон айни замон як пачка хемухем 1020 сомония, дар Россия 8000 рубл. Ширкате ки чизи хуб меброра, нархшам қимат кунад, мардум харидан мегиранд, барое ки аллакай медонанд сифати аъло, таъсирбахш. Барои ҳамин хемухем 7000 рубл буд, пеш аз соли нав 8000 рубл шуд. Хемухем и комплекси витаминои бисёр одамо мо да муроҷиат мекунанд, мегӯянд мо ба сари дору омадем. Ман мегӯям мо дору надорем, мо витаминҳо дорем. Ва хемухем чӣ хел ира менӯшанд, мегӯянд дӯстои азизам хеле стик дора. Барои як моҳ янамҷа саҳар бегаҳ 60 дона намхели намянҷа қайчи мекунӣ менӯшиш саҳар бегаҳ. Одамое ки аллакай